салом бинандагони азиз, имрӯз ҷумъа 4 октябр аст ва соат ба вақти шаҳри Прага расода. Ҳоло фурсати эълони сархати мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз фаро расид. тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо 1 дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube метавонед тамошо кунед. ҳамин лаҳзаҳо дар кӯхи борбади шаҳри Душанбе мулоқоти президенти Тоҷикистон бо зиёёни кишвар ҷараён дорад. Ин мулоқот ба муносибати рӯзи забон бахшида шудааст. Тавре хабар мерасад, президент Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳамоиш саҳлангориҳои ниҳодҳои илмӣ ва пажӯҳишии Тоҷикистонро дар амри рушди забони тоҷикӣ накӯҳиш кардааст. ӯ аз ҷумла гуфтааст, ки як қатор бандҳои барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2012-2016 пешбинӣ шуда бо сабабҳои номаълум аз ҷониби вазорату идораҳои дахлдор то ҳанӯз амалӣ нашуданд. гузашта аз ин, Эмомалӣ Раҳмон ба мавзӯи номгузории кӯдакон аз тарафи волидайн таваҷҷӯҳ кардааст. ҳамкорони мо ин мулоқотро пайгирӣ доранд ва дар барномаи хабарӣ ҷузъиёти онро барои шумо хоҳем гуфт. фардо дар Тоҷикистон иди муаллимон ҷашн гирифта мешавад. таҷлил аз ин сана дар шароитест, ки мақомоти иҷтимоии омӯзгор дар кишвар мисли пештара нест, бахусус баъди он ки дар ин авохир хабарҳое марбут ба пулситониву бадрафтории омӯзгорон дар нисбати хонандагон расонаӣ мешавад. аммо бо ин вуҷуд аксари кули муаллимон сарфи назар аз маоши ночиз ва танҳо ба хотири он ки пешаи худро дӯст медоранд касбашонро идома медиҳанд. агар барномаи имрӯзи хабариро тамошо кунед, бо рӯзгори яке аз омӯзгорони тоҷик ошно хоҳед шуд. дар Тоҷикистон бо ҷалби рӯҳониён ба шабакаҳои иҷтимоӣ мехоҳанд ба ифродгароӣ мубориза баранд. ин ҳам дар ҳолест, ки аксарияти ин қишр то ҳол аз интернет фаҳмиши дақиқе надоранд. мақомот мегӯянд феълан танҳо 30% аз имомхатибони тоҷик аз интернет истифода мекунанд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ соҳиби саҳифаҳои худ ҳастанд. мақомоти кумитаи кор бо дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ мегӯянд барои шустушӯи мағзи олудаи пайравони гурӯҳҳои ифроти ин теъдод кам аст. ин масъала яке аз дигар мавзӯъҳои баҳси барномаи имрӯзи мост. нахуст вазири Ироқ рӯзи ҷумъаи 4 октябр зимни суханронии тариқи телевизиони давлатӣ аз мардум даъват кард, ки оромиро ҳифз кунанд ва ваъда дод, ки ҳукумат талабҳои машрӯи эътирозгаронро пайгирӣ хоҳад кард. рӯзи панҷшанбе ҳадди ақал 4000 эътирозгар дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Бағдод даст ба тазоҳурот заданд ва алайҳи бекорӣ, фасоди давлатӣ ва заъфи хадамоти умумӣ шиор сар доданд. шумораи кушташудаҳо ба 10 нафар мерасад. дар шаҳрҳои Носирия ва Аммора муқаррароти манъи рафту омад эълон шудааст, аммо гуфта мешавад, ки эътирозгарон бо нодида гирифтани ин муқаррарот дар кӯчаву хиёбонҳо ҳузур доранд. бинандаи арҷманд мунтазир бошед. дар барномаи ахбор дар ин бора муфассал бароятон иттилоъ хоҳем дод. ва рӯ меорем ба мавзӯи дигар, ки имрӯз дар барнома дорем. таксӣ ҷойи бусу канор ва муносибатҳои маҳрамона нест. бо ин маънӣ бархе аз ронандаҳои таксӣ дар шаҳри Душанбе дар мошинҳояшон огоҳиеро насб карданд. ин қоидаи нав дар ҷомеаи тоҷик тарафдорон ва мухолифони худро пайдо намудааст. бархе онро ҷомеаи суннатӣ мешморанд ва ин амали ронандагонро ҳам дуруст медонанд. онҳое низ ҳастанд, ки мегӯянд ин амал озодиҳояшонро маҳдуд мекунад ва дахолат ба ҳарими шахсияшон мебошад. чуну чарои ин мавзӯъро баъди камтар аз 3 соати дигар дар ихтиёри шумо хоҳем гузошт. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза ҳодисаву навгониҳои Тоҷикистонро пайгирӣ хоҳем кард ва агар дар ин фосилаи вақт навгонии дигаре рух дод, дар барномаи хабари мо ҳатман шуморо огоҳ месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши мустақим дар саҳифаи Озоди видео дар YouTube ва ҳам дар саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Facebook одноклассники пайгирӣ кунед.